дар майдони парчами давлати шаҳри бохтар маросими ифтитоҳи чорабиниҳо ба муносибати рӯзи ҷавонони тоҷикистон таҳти унвони ҷавонон узви як оила доир гардид, ки дар он муовини раиси вилояти хатлон Фирӯза Шарифӣ, масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят, намояндагони касбу кори гуногун ва ҷавонони фаъоли вилоят иштирок намуданд. Чорабинӣ бо суханронии сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти хатлон Қурбонзода Қурбон ифтитоҳ ёфт. Сипас муовини раиси вилояти хатлон Фирӯза Шарифӣ суханронӣ намуда зикр намуд, ки ҷавонони ҳушманду закӣ ояндаи давлату миллат дониста мешаванд ва мо ба ҷавонони фаъоли вилояти хатлон ва нерӯву дониши онҳо эътимоду умиди зиёд дорем. Сипас аз ҷониби дутан ҷавонони фаъоли вилоят маърузаҳо дар мавзӯи ҷавонӣ ва ҷавонон пешниҳоди ҳозирин гардид. ба хотири болидарӯҳии ҳозирин аз ҷониби ҷавонону ҳунармандони вилоят суруду таронаҳои ватандӯстона пешкаш гардид. лозим ба ёдоварист, ки баргузории моҳвораи ҷавонон то 30 майи соли равон ҳамарӯза идома хоҳад ёфт.